салом ба ҳама дӯстон. Боз як рӯзи ҷолиби мусобиқоти клуби чемпионати ҷаҳон паси сар шуд. Боз як марҳилаи плей-офф, боз бозии ҷолиб. дирӯз бозиҳои яккашфинал баргузор шуданд ва мо ба бозии ҳалкунанда ҳар рӯз наздиктар мешавем. аввал мехоҳам якчанд ҷумла дар бораи яке аз ин бозиҳо гӯям, на он қадар муфассал, чунки ростии он қадар зарурате нест, лекин қайд кардан лозим аст. Боруссия аз Дормунд дастаи мексикоии Монтерейро бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард. ду голи аввалро ҳуҷумгари даста Серо Гираси зад ва ҳамин натиҷа барои роҳ ёфтан ба чӯракфинал кофӣ шуд. чизи ҷолиб ин аст ки ҳоло Боруссия бо Реал Мадрид бозӣ мекунад ва агар касе интизори дидори ду бародар Беллингемҳо буд, бояд гӯям ки ин вохӯрӣ ба таъхир меафтад. ҷо Беллингем ки дар ҳайати Боруссия бозӣ мекунад, корти зарди дуюм гирифт ва аз сабаби дисквалификатсия бозии 4-1 финалро аз даст медиҳад. ҳамин тавр Ҷуд Беллингем бе дидори бародараш бо дастаи Реал ба майдон мебарояд. баъди ин ғалабаи Боруссия маълум шуд ки дар чӯракфинал 5 дастаи аврупоӣ, 2 дастаи бразилӣ ва 1 даста аз Арабистони Саудӣ иштирок хоҳанд кард. аз Аврупо Бавария, Челси, ПСЖ, Реал ва худи Боруссия, аз Бразилия Флуменсе ва Палмейрас, аз Арабистони Саудӣ бошад Ал-Ҳилол. яъне мусобиқот оҳиста оҳиста бештар аврупоӣ мешавад, вале дастҳои дигар қитъаҳо низ то ҳол дар ин ҷоам ва муборизаро идома медиҳанд. акнун биёед аз бозии асосии шаб Реал Мадрид бар зидди Ювентус муфассалтар гап занем. дар он ҷо воқеаҳо хеле ҷолиб буданд ва мо ҳозир ҳамаи ҷузъиёташро як бар як мегӯем. ростӣ ҳамаи ин бозиҳоро мо якҷоя дар канали телеграми ман мустақим тамошо ва муҳокима мекунем. агар шумо хоҳед ки футболро бо сифати хуб бинед ва дар муҳокимаҳо иштирок кунед, ҳатман ба канал обуна шавед. ссилкаи телеграм канал дар описание ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли дар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо ба азур шинед ки давомаш мошни мегузарад. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати Реаксияи мебошад. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накардан метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. боз як бозии муҳим анҷом шуд ва дар он бисёр чизҳоро дидем. гуфтан мумкин аст ки Реал Мадрид бозии хуб нишон дод ва нисбат ба Ювентус беҳтар буд, ҳарчанд ҳисоб инро пурра нишон намедиҳад. агар ба рақамҳо нигоҳ кунем, мебинем ки Реал 11 бор ба дарвоза зарба зад ва ҳамаи онҳо ба самт буданд. Ювентус фақат 2 бор ба дарвоза зад. Реал 5 имконияти воқеии голзанӣ дошт, аммо танҳо яктояшро гол кард. яке аз сабабҳояш бозии олии дарвозабони Ювентус буд. агар танҳо ба ҳисоб нигоҳ кунем, фикр мекунем бозӣ баробар буд, вале агар худи бозиро бинем, маълум мешавад ки Реал дар ҳамаи ҷабҳаҳо беҳтар буд, ҳам дар нигоҳ доштани тӯб, ҳам дар назорати бозӣ. якҷоҳони дастаи Реал Гонсало Гарсия боз як бори дигар беҳтарин шуд. дар ин мусобиқот ӯ аллакай 3 гол задааст ва як паси головар додааст ва муҳимаш ӯ ҳар бозӣ таъсири калон мерасонад. ин аллакай сеюмин бозиест ки бо кӯмаки ӯ даста пирӯз мешавад. ӯ бетарс бозӣ мекунад ва нишон медиҳад ки барои ҷояш дар даста мубориза мебарад. ҳатто бо Мбаппе рақобат мекунад. ба бозии Реал таҳти роҳбарии Хаби Алонсо диққат диҳем. Алонсо тактикаи навро истифода бурдааст. масалан, Чуамени на танҳо муҳофизат мекунад, балки ҳамчун ним муҳофизи дифоӣ бозӣ мекунад. ин ба Арда Гулер имконият медиҳад ки чуқуртар бозӣ кунад ва тӯбро идора намояд. чунки агар Гулер тӯбро аз даст диҳад, пас се бозингари дигар ҳастанд ки ӯро пуштибонӣ мекунанд. бо ин роҳ даста метавонад бозиро аз ақиб оромона оғоз кунад. дар маркази майдон Гулер бозиро сусту бо сабр мекунад, вале Беллингем ва Валверде ба пеш ҳаракат мекунанд ва талош мекунанд ки ҳам гол зананд ва ҳам фишор оранд. онҳо аз Гулер фаъолтару чолок ҳастанд, барои ҳамин ҳамлаи даста тезтар мешавад. Алонсо хуб медонад ки чӣ гуна қувваи бозингаронашро истифода барад. дар пеш ҳоло Винисиус Жуниор ва Гарсия бозӣ мекунад, аммо ба назар мерасад ки ҷои Винисиус зери хатар аст. ӯ бояд бозии худро беҳтар кунад, чунки Гарсия хуб бозӣ мекунад ва Мбаппе низ ҳамеша хавфнок аст. агар Винисиус боз ҳамон сатҳи хуби худро нишон надиҳад, шояд ҷояшро аз даст диҳад. он гоҳ дугонаи ҳамла метавонад
аз Гарсия ва Мбаппе иборат шавад. Мбаппе ҳамеша зиёд гол мезанад, Гарсия низ аллакай нишон додааст ки метавонад гол занад. Аз дигар тараф бозингарони мисли Родриго, Эндрик ва Браҳим Диаз шояд фақат ҳамчун бозингарони эҳтиётӣ шаванд. Шояд баъдтар мураббӣ нақши махсус барояшон пайдо кунад, вале ҳоло рақобат сахт аст. Барои ду ҷои се бозингар ҳастанд: Винисиус, Гарсия ва Мбаппе. Касе ки хубтар мебозад, ҳамон бозӣ мекунад. Агар Винисиус сатҳи худро нигоҳ надорад, ӯ шояд бозиро аз захира оғоз кунад. Дар умум Реал Мадрид ҳоло хеле беҳтар бозӣ мекунад. Хаби Алонсо тартиб овардааст. Бозингарон медонанд ки чӣ кор кунанд. Даста бо ҳам бозӣ мекунанд. Фишори онҳо беҳтар шудааст назар ба соли гузашта. Бале, онҳо ҳоло ҳам баъзе имкониятҳоро истифода намебаранд, вале ин чизҳо ҳалшавандаанд. Дар охир эҳтимол дорад ки дар бозии дигар Реал бо ПСЖ рӯбарӯ шавад. Ин бозӣ воқеан санҷиши ҷиддӣ мешавад. Пари Сен-Жермен дастаест ки метавонад Реалро боз дорад. Онҳо ҳам бозингарони қавӣ доранд. Барои мо мухлисони бетараф ин як бозии ҷолиб ва пуршиддат мешавад. Реал то ҳол хуб рафта истодааст, вале қадамҳои асосӣ ҳоло дар пешанд. Барои тамошобинҳо ин имкониятест ки бинанд ки чӣ гуна як дастаи ҷавон ва қавӣ шакл мегирад ва барои трофей мубориза мебарад. Агар дар бораи бозии Ювентус дар ин мусобиқа гап занем, бародарон, бояд гуфт ки даста худро хуб нишон дод. Онҳо мусобиқаро дар сатҳи хуб гузаронидан. Албатта дар баъзе мавридҳо устуворӣ намерасед, дар дигар ҳолатҳо истифодаи имкониятҳо, вале дар маҷмӯъ услуби бозии даста равшан ва фаҳмо буд. Баъзе бозингарон тавонистанд худашонро нишон диҳанд ва фаҳмонданд ки метавонанд дар сатҳи баландтар бозӣ кунанд. Шахсан барои ман кашфи асосии ин мусобиқа Кенан Йилдиз шуд. Ин ҷавон мусобиқаро хеле боэътимод гузаронид. Махсусан бозии дирӯзаш дар ёдам монд. Ҳанӯз дар аввали тайм ӯ худро хуб нишон медод, лаҳза эҷод мекард, ҳатто онҳое ки коломуанӣ истифода карда натавонист. Аммо худи Йилдиз бисёр доно ҳаракат мекард. мавқеъҳоро дуруст интихоб мекард. Ҳамеша мекӯшид дар фазои холӣ қарор гирад ва аз гирифтани масъулият наметарсид. Ин дигар танҳо як истеъдоди ҷавон нест. Ин аллакай бозингаре ҳаст ки тарзи фикрронияш дар майдон хеле пухта аст. Ман боварӣ дорам ки агар ӯ ҳамин тавр идома диҳад, дер дар Ювентус намемонад. Имсол эҳтимол клуб намехоҳад ӯро раҳо кунад, чунки ӯ аллакай ба лоиҳаи онҳо аҳамияти зиёд дорад. Вале аллакай дар фасли зимистон, дар равзанаи наздики трансферӣ мумкин аст гирди ӯ ҳаракатҳо сар шаванд. Чунин бозингарон дар сатҳи миёна намемонанд. Онҳо ба сӯи калонҳо мерасанд. Ва аз ҳама муҳимаш, Йилдиз чунин менамояд ки аллакай омода аст барои дастҳои сатҳи баланд мисли Реал Мадрид, Барселона, Бавария ё Манчестер Сити бозӣ кунад. Мебинем ки ояндааш чӣ гуна рушд мекунад. Ба фикрам ба бисёри шумо ҳам бозии ӯ писанд омад. Як бозингар бо характер, бо дид, бо сифат. Ин фақат як дурахши лаҳзавӣ нест. Ин оғози як карьераи ҷиддист. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.